Расман муҳориба дар вазни ним сабук байни варзигари тоҷик Бахтиёр Абдуллоев бо рекорди 9-1 ва варзигари турк Ҷан Асланер бо рекорди 8-2 рӯзи 17 сентябр дар полуфинали Гран-при Суперлига ММА. ҳамчунин муҳориба дар вазни ним сабук байни варзигари дигари тоҷик Кароматулло Суфиев бо рекорди 6-1 зидди варзигари қазоқ Эдуард Кексел бо рекорди 7-1 рӯзи 17 сентябр дар полуфинали Гран-при Суперлига ММА. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо давом мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. чанд соат пеш турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни 61 килограмми UFC Доминик Круз ва Марлон Вера вохӯрданд. муҳориба аз 5 раунд иборат буд, аммо дар чорум раунд ба анҷом расид. дар мобайни чорум раунд Марлон Вера Доминик Крузро ба нокаути вазнин равон карда боз як ғалабаи дурахшони дигар ба даст овард. бояд қайд кард ки то лаҳзаи нокаут Доминик Круз бартарӣ дошт ва аз рӯи балҳо ӯ дар пеш буд, аммо акнун ин чиз муҳим нест, чунки ӯро ба нокаут равон карданд. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки вақти Доминик Круз гузашт. хулаи баландии карьераи ӯ дар муҳориба зидди Коди Гарбранд буд. акнун вақти ӯ гузаштааст. ҳамчунин UFC карди турнири навбатии худро, турнири UFC 278-ро нишон доданд ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Камару Усман ва довталаб Леон Эдвардс мешавад. боз дар ин турнир Пауло Коста зидди Люк Рокхелд, Жозе Альдо зидди Мераб Двалашвили меҷанганд. турнири UFC 278 аллакай рӯзи 21 август баргузор мегардад. яке аз варзигарони машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Сидиқ Мудуев ба менеҷери худ Брайан Батлер муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт: Брайан Батлер, ман дар сухани худ истодам. ин муҳорибаро қабул карда ин шахсро шикаст додам. акнун ту низ дар ваъдаи худ ист. ту ба ман як чиз ваъда додӣ ки бояд акнун ӯро иҷро кунӣ. рафтем Брайан Батлер, ту ин чизро ваъда додӣ, гуфтааст Наимов. Тоҷикистон, ман ба хатто охира мерам. ман гуфтам, ман такрор мекунам. ина ман омадам бо. хотиррасон мекунам ки Муҳаммад Наимов дар муҳорибаи асосии Таф эн Уф дар муҳориба зидди Сидиқ Мудуев бо қарори на ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. дӯстон, ба фикри шумо менеҷери Муҳаммад ба ӯ чӣ ваъда додааст? муҳориба дар ташкилоти Dana White Contender Series ё ин ки ягон чизи дигар? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. дӯстон, бисёре аз шумо хоҳиш кардем ки оиди Нурулло Алиев навор кунем ки кай ва зидди ки Нурулло муҳорибаи навбатии худро мегзаронад. хуб дӯстон, дар ҳамаи сомонаҳои варзишии хориҷӣ муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Тиаго Оливейра таъин шудааст ва бояд ки рӯзи 20 август дар турнири LFA 139 баргузор гардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир шавад. аз тарафи худи ҷангвар ё ин ки дастаи ӯ ягон эълон шудагӣ нест, аммо шаби гузашта Сомонаи спорт Таҷикистон хабар дод ки ин муҳориба баргузор намегардад ва ба дигар саҳнаи номаълум кӯчонида шудааст. барои ҳамин дӯстон, агар мо ба сомонаҳои варзишии хориҷӣ назар кунем, ин муҳориба дар кард ҳаст, аммо аз рӯи хабари спорт Тоҷикистон ин муҳориба баргузор намегардад. ва дӯстон, ба ҳар ҳол мо фикр мекунем ки ин муҳориба баргузор намегардад ва шояд ки ин чиз барои хубии Нурулло Алиев бошад. агар ки Нурулло дар ҳақиқат ба UFC рафтан хоҳад, пас набояд ки дар муддати кӯтоҳ дар чунин ташкилотҳо муҳориба қабул кунад. масалан, агар UFC дар муддати кӯтоҳ муҳориба пешниҳод кунад ва Нурулло қабул кунад, ин варианти хуб аст, аммо дар дигар ташкилотҳо дар муддати кӯтоҳ муҳориба қабул кардан ин риски калон аст. барои ҳамин дӯстон интизор мешавем, шояд ки ба наздикӣ аз тарафи дастаи Нурулло Алиев хабарҳои нав бароянд. шумо боша дар канали мо обуна шуда фикри ақидаотонро нависен. то боздид хонобуду сарбаланд бошен.